ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кораи худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай ҳамаамон медонем Фаридун Одилов дар муҳориба зидди Адлан Ибраҳимов дар турнири ACA 182 шикаст хӯрд ва акнун дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёри мухлисон навишта истоданд ки Фаридун ва дастааш муҳорибаро фурӯхтанд, чунки Фаридун тамоман ба монанди пешина набуд. дар ин савол яке аз ҳамдастаи Фаридун, ҷангвари тоҷик Осимхон Раҳмонов ҷавоб дод ва биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Фаридун Одилов қаҳрамони ҳақиқӣ аст. ӯ ягон касро ба ғайр аз худаш ноумед накард, чунки ӯ риск кард, нигоҳ нокарда ба тавсияи мураббиҳояш ки ба ӯ маслиҳат доданд ки ба ин муҳориба набарояд. ӯ ин корро баҳри мухлисон ва ташкилот кард. Фаридун барои ғолиб шудан шанси 50/50 дошт ва ин чиз се сабаб дорад. якум, сӯхти пояш ки ба ӯ иҷозат намедод ки ба пуррагӣ ҳаракат кунад. дуюм, осеби китфаш ки аз аввал имкониятҳои ӯро маҳдуд кард. сеюм, лаҳзаи эҳсосотӣ баъди вазнкашӣ. ҳамон вақт Фаридун таваҷҷӯҳи худро ба Муслим бахшид ки ин чиз ӯро каме парешон кард. одатан таваҷҷӯҳи ӯ танҳо дар рақиб аст, аммо ин дафъа ӯ таваҷҷӯҳи худро гум кард ва ин чиз нақши худро бозид. ба ҳамаи ин чизҳо нигоҳ нокарда ӯ ба муҳориба баромад, то ин ки мухлисонро ноумед накунад ки онҳо аз ҳар шаҳрҳо, аз ҳар кишварҳо омада чиптаҳои қиммат хариданд. ӯ зидди худаш, зидди маслиҳати табибон рафт, танҳо баҳри онҳо. барои ҳамин агар ки шумо дар ҳақиқат Фаридунро дастгирӣ кунед, ин корро сидқан кунед. ғолиб шуд, дастгирӣ кунед. мағлуб шуд, барои пас задан нашитобед. ӯ барои ин рафтори далеронаи худ арзандаи эҳтиром аст, навиштааст Осимхон. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Осимхон, дар ёди ман навори Фаридун бо камарбандҳо пеш аз муҳориба омад ки ҳозир шумо дар рӯи экранҳои худ дида истодаед ва чӣ гуна ки мебинед пои ӯ дар ҳақиқат осеб дорад. худи шумо дӯстон дар ин бора ва оиди суханҳои Осимхон Раҳмонов чӣ фикр доред? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Ҳабиб Нурмагомедов оиди норозигии Мераб Дувалишвили дар муҳориба зидди Умар Нурмагомедов фикрҳои худро баён кард. ман фикр мекунам вақте ки Мераб карьераи худро оғоз кард, ӯ рафтори хуб мекард, аммо вақте ки ӯ чемпион шуд, ӯ ин чизро бардошт карда натавонист, чунки зиндагӣ тағйир меёбад пеш аз чемпион шудан ва баъди чемпион шудан. ӯ мегӯяд ки ба Умар муҳорибаи унвониро туҳфа карданд. Умар рекорди 18-0 дорад ва ӯ дар UFC 6 ғалабаи пайдарҳам дорад ва дар муҳорибаи охиронаш ба ӯ рақиби хеле сахт доданд. фикр мекунам ки Умар ин муҳорибаро арзанда аст ва ман намедонам ки чаро Мераб асабонӣ шуда истодааст. Умар дар ин ҷо на ба хотири он аст ки амакбачаи ман аст. ӯ дар ин ҷо барои он аст ки рекорди 18-0 дар MMA ва 6-0 дар UFC дорад ва рӯзи 19 январ ӯ нишон медиҳад ки барои чӣ Мераб асабонӣ аст, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Умар Нурмагомедов ва Мераб Дувалишвили барои камарбанди вазни 61 килограмми UFC рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ана муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук. реванш байни чемпион Ислам Махачев ва довталаб Арман Царукян мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.